салом дӯстон, имрӯз мо дар бораи таърихи пайдоиши коронавирус суҳбат мекунем. ҳоло шумо мефаҳмед ки якумин бор дар куҷо ва кадом сол коронавирусро ёфт кардаанд, ба кадом дараҷа ин вирус ба организми одам хатар дорад ва умуман корона яъне тоҷ ба ин вирус чӣ дахл дорад. бо диққат тамошо кунед, ба ҳамаи ин саволҳо ҷавоб мегиред. бисёриҳо фикр мекунанд ки коронавирус соли гузашта пайдо шудааст, лекин ин тавр нест. якумин бор дар одам коронавирусро соли 1965 ёфт кардаанд. ҳамон сол аниқ карданд ки коронавирус як вируси алоҳида нест, балки як оилаи коронавирусҳо вуҷуд дорад. вақте ки ин вирусро ба воситаи микроскоп нигоҳ мекунанд ва мебинанд ки дар қисми болоии ин вирус шохчаҳои майда-майдаи дароз ба мисли корона яъне тоҷ вуҷуд дорад. аз сабабе ки ин вирус ба корона бисёр монандӣ дошт, номашро коронавирус монданд. табибон ва олимони илми тиб дар вақти таҳқиқот аниқ мекунанд ки коронавирус ба иммунитети инсон фишор оварда худро ҳамчун вируси бехатар нишон медиҳад. аз ҳамин сабаб то вақти душвор шудани беморӣ яъне осложнения организм ва иммунитети инсон бо коронавирус мубориза намебарад. вақте ки вирус ба шушу роҳҳои нафас зарар расонид, яъне инсонро ба бемории пневмония гирифтор кард, баъд иммуни системаи инсон хатарро дарк карда мубориза бурданро сар мекунад. аммо мутаассифона инсонҳое ки иммунитети суст доранд, ин беморӣ барои онҳо марговар мешавад. соли 2003 коронавирус бо номи рамзии TOPC эпидемияи калон ташкил карда дар 33 давлати дунё паҳн шуд. аз ҳама зиёд вирус дар Хитой, Сингапур ва Канада паҳн шуда буд. дар умум дар тамоми дунё 7761 одам сироят ёфта ва 623 нафар ба ҳалокат расид. лекин хушбахтона бо сабаби пешгирии саривақтӣ дар муддати кӯтоҳ вирус несту нобуд шуд. соли 2012 боз як навъи нави коронавирус пайдо шуд ки ин навъи коронавирус даҳшатноктар нисбати вируси гузашта буд, чунки дар аввали моҳи пайдоиши вирус 43% одамони сироятёфта ба ҳалокат мерасиданд, яъне аз 100 нафари сироятёфта 43 нафар вафот мекард. лекин ба ҳар ҳол дар муддати кӯтоҳ ин вирус ҳам нобуд шуд. моҳи декабри соли 2019 коронавируси навбатӣ дар давлати Хитой дар шаҳри Ухан пайдо шуд. дар аввал ба ин вирус аҳамияти ҷиддӣ надоданд, лекин баъди таҳқиқоту ташхисҳо фаҳмиданд ки ин вирус яке аз вируси оилаи коронавирусҳо мебошад ва аз вирусҳои гузашта пурқувват ва хатарноктар аст. дар аввал хостанд ки номи ин вирусро Ухан гузоранд, лекин бо сабаби эътирозҳои мардуми Хитой, созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ба ин вирус COVID-19 ном гузошт. моҳи январи соли 2020 коронавирус на танҳо хатарнок, барзами ин бениҳоят машҳур шуд. ҳаракати паҳншавии ӯ ҳамаро ба тарс оварда, одамон дар пушти дорухонаҳо барои харидани ниқоби тиббӣ навбат меистоданд. аммо ба ақидаи табибон, пӯшидани ниқоби тиббӣ одами солимро аз сироят ёфтан наҷот намедиҳад, чунки вирус на танҳо ба воситаи нафас, балки боз бо воситаи чашм метавонад дохили организми инсон шавад. шахсоне ки мехоҳанд худро аз вирус муҳофизат кунанд, бояд ки ҳам ниқоб ва ҳам айнакҳои махсус пӯшанд. хулоса пӯшидани ниқоби тиббӣ барои одамони сироятёфта муҳим аст, то ин ки дигаронро сироят накунанд. 17 феврали соли 2020 табибон эълон карданд ки дору бар зидди коронавирус ёфт карданд. аммо ин дору махсус барои коронавирус сохта нашуда буд. ин дору пештар барои табобати зукоми оддӣ истифода мебурданд. лекин баъди санҷиш аниқ карданд ки ин дору умуман ягон фоидае барои табобати коронавирус намерасонад. то имрӯз ба табибон муяссар нашудааст ки бар зидди коронавирус дору ихтироъ кунанд. айни ҳол беморони коронавирусро танҳо аз нишонаҳои беморӣ, яъне аз пневмония муолиҷа мекунанд. агар инсон иммунитети боқувват дошта бошад, имконияти шифо ёфтанаш зиёд аст. айни замон аз бемории COVID-19 2.3% сироятёфтагон ба ҳалокат расиданд. коронавирус аз ҳама хатари зиёд нисбати одамони солхӯрда дорад. то имрӯз ягон кӯдак то синни 9 сола аз коронавирус вафот накардааст. ҳалокшудагон аз синни 10 сола то 40 сола 0.2%-ро ташкил медиҳанд. 11 марти соли 2020 созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ коронавирусро ҳамчун пандемия эълон кард. ин маънои онро дорад ки коронавирус дар аксари давлатҳои рӯи дунё паҳн шудааст. аз ҳама вазъияти вазнин айни ҳол дар Амрико, Испания ва Италия мушоҳида мешавад. дар ҷумҳурии Хитой ҳолат хело хуб шуда истодааст, чунки дар 10 рӯзаи охир ягон ҳолати нави сироятшударо ба қайд нагирифтаанд. дар баъзе сомонаҳои иттилоотӣ хабар доданд ки олимони илми тиб дар Британия дору ба муқобили коронавирус ихтироъ карданд. лекин мутаассифона ин хабар нодуруст аст. дар ҳақиқат дору муқобили коронавирус олимони Хитой ихтироъ карданд.
лекин айни ҳол ин доруро дар ҳайвонҳо санҷида истодаанд. баъди санҷиш агар табибон боварӣ ҳосил кунанд ки ин дору барои инсон безарар аст, баъдан ба фурӯш бароварда ба истифода медиҳанд. лекин то санҷишу баровардани дору на кам аз 1.5 сол вақт меравад. дӯстони азиз, худро ба воҳима напартоед. баъзе аз воҳимачиён ин вирусро чунон воҳима кардаанд ки гӯё ки агар одам сироят шуд, тамом, ӯ ба ҳалокат мерасад. як чизро аз хотир набароред ки фоизи ками сироятшудагон ба ҳалокат мерасанд. дар як сол аз зукоми оддӣ яъне грипп зиёда аз 650 000 одам ба ҳалокат мерасад. айни замон аз коронавирус дида воҳимааш хатарноктар аст, чунки вақте одам худро метарсонад, иммунитети инсон паст шуда дигар наметавонад бо ягон вирус мубориза барад. фақат худро эҳтиёт ва муҳофизат кунед. дар як рӯз ҳадди ақал 3 бор дасту рӯйро бо собун шӯед. кӯшиш кунед ки дар ҷойҳои серодам нагардед. баъди истифодабарии телефонҳои мобилӣ ҳатман дастонро собуншӯй кунед, чунки миқдори зиёди вирус дар болои телефон қарор дорад. агар шумо дар худ ҳарорати баландро ҳис кардед ё ин ки ягон нишонаи зукомро дар худ дидед, ҳатман ба духтур муроҷиат кунед. бародароне ки дар Русия ва дигар давлатҳои сироятшуда қарор доранд, барои онҳо алоҳида таъкид мекунам ки худро эҳтиёт кунанд. аз худованд шукргузор бошем ки то имрӯз дар ватани мо ягон инсон ба ин беморӣ дучор нашудааст ва дуогӯ бошем ки худованд ҳар чӣ зудтар ин балоро аз болои сари бандагонаш дур созад. дӯстони азиз, канали нави маро дастгирӣ карда обуна шавед. ман як барномаи хуб тайёр кардаам. номаш занг ба рафиқ. ин барнома дар пахши мустақим нашр мешавад. барои оне ки функсияи пахши мустақимро дар ин канал кушоянд, канал бояд ки аз 1000 подписчик зиёд дошта бошад. бародарон, аз шумо хоҳишмандам обуна шавед, то мо ин 1000 подписчикро ҷамъ карда барномаи навро сар кунем. ба шумо ваъда медиҳам ки ин барномаи нав бисёр писандатон меояд. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.